ин навбат гурӯҳи кории барномаи Ормон ба иёдати боз як кӯдаки бемор ки дар маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилояти суғд бистарӣ гаштааст мешитобад. чанде пеш писарчаи 9 сола Азимхӯҷа Ахмедов бо ташхиси нуқсони модарзодии дил тетрадои фаъло дар шӯъбаи ҷарроҳии дил бо муваффақият ҷарроҳӣ гашт. амалиёти ҷарроҳӣ санаи 13 феврали соли 2020 бо меҳнати дастаҷамъонаи кормандони маркази бемориҳои дил ва ҷарроҳии дилу рагҳои вилояти суғд амалӣ гардид. пас аз гузашти 10 рӯз беҳтаршавии ҳолати кӯдакро Модараш аллакай мушоҳида дорад. кап кабуд буд, лабаша кап кабуд буд, ҳамто лаб кап кабуд буд, ҳоли лабаша бинед сепсор шудагӣ. почкашам кап кабуд буд, почкашам кап кабуд буд, ҳозир сафед шудагӣ. ҳамто сип сиёҳ буду, ту дидига ягон одам ҳамто дида инва ранг када мондед мегуфта мемонде, ҳамто як бор дидига би мепурсидан ки ина ранг када мондеги шумо мегуфта ё ки ҳамто бурорем ҳамто кӯча бурорам лабаша чӯ ранг када мондай, ранги запас када мондай мегуфтам, хел мегуфтам. ҳозир мана худо ба шукр одамое ки мебинан лабаш нес шудайми, лабаш каводиш нес шудайми гуфтин хеланг бикна ҳаи оператсия шуд гӯям дуруст шудай мегӯ. ҳама вазнинтарин буд, лекин мегӯям духтуро акун худо ба шукр нақс шуду. ин ягон кас гаранти наметием, ин фақат ҳамин гуфтагиша кунеду гапша гирифта гардетон халос гуфта ҳамахела гуфтанди куҷое бурдем документиша Россияям ҳай кардем де через факс замон ва ёша дида ягон гап назаданде. баъд ҳаминанда бобошу бибишу дадошу ҳамиҳо акун накунем ҳамахел гаштан гирад гуфтанду ман худам не гуфтам, гуфтам не оператсия кардан дар кор. ҳозир ҳамаи омада дида рафтам де карсодиан оператсию нағзу. баъд ҳамин ви шумоҳои аз телевизор дидаю баъд як муроҷиат кардам шумо ки ёрдам кунед. амина хай мана шуд сиҳат шуду анча беҳбудӣ шуд. ман ами иштагиётум ба 10 бор ва сулфа кардаҳу хеле ҷон беқарорӣ мекарде. ҳозир мана бинед озодона шиштааст. ягон майда ҳамто бина ягон одаме дидам биёд мебинду мегӯд ки аллакай дига шудагӣ, аллакай ҳолаташ беҳбудиш ҳай гуфта вай мекунад хай акун аман нагардад а худо гардад де шумо honda ҳам мотон ва ки мен бекардагӣ бошад ёрдаму вай. худо бишукр кабудшавиёшу нафасгириёш анча субук шуду худаш ба ҳузур мегардаду акун кам кам одат кардагӣ бардошта гаштананда бардор бардор мегӯду бо духтуро акун набардор акун сиҳат шудагӣ бардошта гаштангири одат мекунад гуфтин хелак мекунад. не ки нақс шуд анча худо бишукр. шаба нафасгириш қим буд, хоб намерафту вай мекард, фақат нафасаш зиқ мешуду даракушо берун бурор мегуфту ҳамахел мегуфт. рӯз ба доим мегуфту бо шабаям ҳамахел мекард. бисёр зиқ мешудам ки дар шаб акун чикор мекунам ина. не ҳамин шаба 7 рӯз мешад, 5 рӯз 3 рӯз боло ба 5 рӯз таб, ҳам 5 рӯз пеши худаманда ҳам 5 рӯз шаба нигоҳ мекунам анча нафасгириёш хобашам нақс. акун ҳозир кӯкошона кандиам ҳамун камтар азоб метад, лекин нафасгириёш нақс. гирия мекунад зиқ мешавад, гирия мекунад нафасош намегардад. гириям кунадам ки нафасаш рост мебурад. вақти хӯрдан ба озодона мехӯрад, менӯшад, мефаҳмам ки хурсанд шудам, шиштагӣ хестагӣ дуо мекунам ёрдам кардагӣ ба шумо ба баракаёветон ҳамин ҳолаташ беҳтар. раҳмат шумо ба ёрдам кардед. ҳоло Азимхӯҷа Ахмедов як марҳилаи ҷарроҳиро паси сар намуд. марҳилаи аввали ҷарроҳӣ бо гузоштани анастамози аорта пулмоналии дил сурат гирифт. ин амалиёти тиббӣ пеш аз бартараф намудани 4 нуқсони дар дил буда гузаронида мешавад. пас аз гузоштани анастамози дил
кабудиҳои лабу нохунҳо паст шуда, дили кӯдак барои ҷарроҳии навбатӣ қувват мегирад. мисол назар ба дига кӯдакҳои оператсия ин тез тамом шуду, баъд субук гузашт мегӯд. баъд ман гуфтам, хай дигарҳои мебинам, дига хел, ин дига хел. баъд гуфтам, ин чива, ин хелу ва ё ин хел. гуфтан ки иноя якбора оператсия кардан, ина ҳозир мо анастамоз гузарондагӣ ин дафъаш ба худи ҳамиҳо мешад гуфта. мисол вай дига бачачаҳои инҷаҳошунам кардагию ва духтагию ман инҷаҳошон ба ресмонча гузарондагию инҷаҳошон ба ин хел не ҳамто оддӣ кардагӣ ман ба ин чува ин хел шуд гӯям ҳам хел гуфтанд духтуро. тибқи иттилои табибони дилшинос, якбора бартараф намудани 4 нуқсони дар дил буда ҳоло имконнопазир аст. аз ин лиҳоз барои пурра шифо ёфтани кӯдак пас аз гузашти 1 сол барои писарча боз як навбат гузарондани ҷарроҳии радикалии дил тавсия гаштааст. лек модари Азимхӯҷа рӯҳафтода нест. шукрона дорад ки ба ормони дилаш як қадам наздик гашт, зеро ки аз бемории хавфноки фарзандаш зан 9 сол дар ташвиш буд. то гузаронидани ҷарроҳии аввал кабудиҳои лабу нохунҳои кӯдакашро дида модар дарунноки хун мехӯрд. ҳоло бошад ба умеди нек ба фардо менигарад. ин раса худаш вай ман калон шавам худам духтур мешам мегӯ. калон шавам духтур мешам. ту ваям вай шудиги вақтомам буд де. мисол акун ин маблағи калон гуфта вай кунан худам ба зиқ шуда ягон михели вай кунам ман мегӯд хай зиқ нашав бардор гуфта мегашт. то худам кӯча бинабарам намебуромад. монда мешуд, сулфа мекард, тасб карда инту беҳолат шудагӣ вақтошам шудагӣ. ҳамин вақтои ҳамин дилзиқиму ҳама хелак ва ёманда худаш унда дилбардорӣ мекарда. якун чо мекунем а дастамон намебиёд. ва акун ҳичи ман нағзам гуфта худаш ин хела карда мегашт. мефаҳмиду бо дилбардорӣ мекард. серавно акун медонистам ки ба нағзгӯӣ ин нағз намешавад. гуфта духтуро 8 сол эсе мегӯн ҳамин хел ки ина то ҳамин ҷарроҳӣ накунед ин беҳбудӣ намешавад. гуфта ҳамин хелак мегуфтан. хай барака ёбед, акун ёрдам кардед. анча фарқ мекунад. духтуро ҳозир як бор диганду баъд 100% мешад мегӯн, лекин ҳозир ҳис кардем ки анча беҳбудӣ дорад. нохунаш сип сиёҳ буд. ҳамту сип сиёҳ буд, ҳозир сафед шудагӣ. баъди ин оператсия дуюм манам хеле ини хутому борӣ мешавад. ҳозир баъди оператсия бо кардагӣ 100% фарқ мекунад. ҳоли духтуро мегӯн ки ин 100% не ҳоли ин нимашай, ҳоли як бори дига оператсия баъд ин солим мешан мегӯм. лекин ман ҳоли мегӯм анча беҳбудӣ дорад, нағз аст. ҳамина накунам чи гӯям не, ин як бори дига кардан дар кор мекун оператсия. албаски сета тешкиш буд. инҳо якташа вай кардагӣ камтар вес гирад. ҳозир вазнаш ба талаботи духтуро ҷавоб надодааст, ҳамон ба якташа гузаронда. акун як бори дига мешан мегӯн намедонам. акун одамое ки шуд оператсия накунед, ин вай нест, гаранти нест. гуфта ин хеле кам карданду кин дилам гуфт ки не сиҳат мешавад. ами як апаяшав гуфта вай кард, шумо муроҷиат кардаму вай кардам ки боварӣ доштам ки ёрдам мекунед, писари ман сиҳат мешавад гуфта. вай кардам не худо бишукр нағз, ҳолатош нағз, пешиш. модари писарча саидхоним Ахмедова ҳангоми суҳбат қайд намуд ки ҳамагӣ 4 фарзанд дорад. Азимхӯҷа барояш писари дуюм аст. бо нуқсони модарзодии дил тавлид шудани фарзандашро табибон ҳанӯз 9 сол пеш барояш пешгӯӣ намуданд, лек он замон зан шубҳа намуд ва такя ба худованд кард. 4 маҳа қадаманду буд ки фаҳмида буданд духтуро ки парокаша
این گرفته پرتتون سونه عذاب میکشتون گفته این خیلی کردن خیلی من باور نکردم دیگه گفتم خیلی این نو اپش خودم دیگه می اکنون اوزی و دخترها هم تو میگون گفته و کنم نه تولد شد همون رادام همین بالینسی و های کردن که برایتون آوردم یک ماه بودگی شند گفتم خیلی پراکشه و رسیب برده اپراسی کنیتون گفته این خیلی وای کردن اکن خیشی دور هستیم اکن دختر از امی خیش تباری میگوده لیکن اگر خیشی تباری میبود با 3 دیگه فرزندم من سید خانم احمدова عینی زمان همراه اویلش در شهر استقلال در خانه اجاروی استقامت دارد. خود صاحب خانه زن، شوهرش باشد با مهنت مردی کاری قطی لایموت زندگی را دریافت می نماید. اکن خدا به شکر کم باشدم کنده نباشد گفته شکر میکنیم. مثال 4 بچه می حاضر خانه اجاره بشتگیم بعد کاری دائمی نیده داشتند بعد همین زندگی و روزگار خیلی پیشبری میکند پول جمع کردن نتونستیم دیگه اکو این به یک باره مبلغ هم تو آورده گذروندن در کار بودسته همون به بانکایم گیریم گفتیم بانکایم با کمش 800 سومون 900 سومون آیلی کش باشد بعد میتیم گفته این خیلی کردن همون به فکر کرده ما اینقدر مبلغ جمع آوری کردن نمیتونیم همین 8 سال ایسی نتونستیم دیگه بس که همین بعد گفتیم که شما با مراجعت کنیم خیلی یاردم میکردگید گفته همین یک قطره دریا میشد گفته همین به یک وای کنیم مایلش کن 8 سال ایسی جدت کردیم و خیلی 1 سال می 1.5 سال هم جدت میکنیم تا پول جمع شدن گفته نه من خدا بشکر برکه آوان امی آدمای یاردم کردگی اما نگردد از خدا میگردد خدا خواهد یاردم کردن امودت کوتاه همین مورد که بیگناه من اپراسی شد من اپراسی بروم یک بار دیگر میشد اپراسی میگون اکن ندونم حاضر به چشم دیسادگیم نغز است صحت شود گرفته بروم خونه به گفته هم خیلی گویم دختران نه حاضرش به اینه وای کرده نظارت ما به می استاد یک بار دیگه میشد اپراسی میگون اکن ارزی من پسری من صحت شود اولش که کسل نشود یاردم کردگی ها به امین شما ها به دایم عمر دراز برکات هیچ دلاتون غم نبیند و همین خیلی ها که یاردم کرده گردیتون برکه یاویتون دایم در دعا هم مثل جای نماز به فقط در حق جانتون دعا میکنم امان نگردد الهیم آخ خدا گردد شما با یک نمایشی برنامه ормон در تقدیر این کودکی معصوم نیز دیگرگونی مثبت به عمل آورد. با مهنت دستجمعانه طبیبان و کمک‌پولی خالصانه شما تماشابینان عزیز توانستیم باز یک عائله را از درد و اندوه بیرون سازیم و به آرزو و آرمان دلش نزدیک کنیم. برنامه خیریوی ормон پیگیری کارهای نیک و ثواب است. چون همیشگی به رقم کوتاهی 1519 زنگ زنید و پیگیری برنامه ормон باشید.